барпояи умури расмӣ тақрибан сеяки шаҳрвандони нави русия зодагони осиёи марказӣ мебошанд аммо агар аннексия ва ё ғасби минтақаҳои украинаву ба шаҳрвандӣ маҷбур намудани сокинони он намебуд рақамҳо метавонист комилан фарқ кунад бо ин вуҷуд ҳиссаи дарёфти шаҳрвандии русия аз ҳисоби украиниҳо дар омури солона коҳиш меёбад аммо теъдоди зодагони ҷумҳурии осиёи марказӣ ки мехоҳанд шиносномаи русӣ бигиранд баръакс рӯ ба болост дар ин миён иштиёқи бештар дар байни зодагони тоҷикистон мушоҳида мешавад шартан тоҷиконеро ки барои гирифтани шаҳрвандии русия муроҷиат мекунанд метавон ба ду гурӯҳ тақсим кард якум онҳое ки мехоҳанд аз пардохти моҳонаи иҷозатномаи кор ва ё патент халос шаванд ба ҳисоби миёна барои кору зиндагӣ дар русия як муҳоҷири тоҷик то садҳазор рубл масраф мекунад илова бар ин шиносномаи русия муҳоҷирро аз бадрафтории мақомоти интизомии русия озод мекунад гурӯҳи дуввум онҳое мебошанд ки мехоҳанд вазъи иҷтимоиву иқтисодии худро беҳтар намоянд ин афрод умдатан тавассути барномаи кӯчбандӣ ва ё сатечисиники შaრვandi რუსაროmეგraნც хуруҷи оммавии зодагони осиёи марказӣ ба русия барои худи кишварҳои минтақа як паҳлуи манфӣ дорад аксар вақт мақомоти русия тавассути барномаи кучбандӣ мутахассисони баландихтисос аксаран табибон омӯзгорон муҳандисон ва барномасозонро аз давлатҳояшон берун мекунанд ба ин далел дар аксари кишварҳои осиёи марказӣ камбуди кадрҳо бахусус дар соҳаи тиб мушоҳида мешавад аммо тавре аз изҳороти мансабдорон ва назарсанҷиҳо бармеояд дар русия муҳоҷиронро عموما انتظار نیستند زیاد شدن پیروان به دارندگان رسم و آیین های دیگر می تواند حیات مردم ما را به طور جدی تغییر دهد از جمله همان گونه که در کوسوو بود تهدید به نگاه داشتن پایه ها و انانه های معنوی وجود دارد дар зинаҳои баланди мақомоти рус онҳое низ пайдо шуданд ки бидуни истиҳола дар баёнияҳои худ моратори барои додани шаҳрвандӣ ба сокинони тоҷикистонро пешниҳод карданд дар аввал вазорати корҳои дохилӣ бояд тартиботро дар хадамоти муҳоҷирати худ ҷорӣ кунад чунки даста даста шаҳрвандиро тақсим дорад ҷамъияти нави русҳо аз муҳоҷирони корӣ танҳо бо доштани шиносномаи русия фарқ мекунад این نظارت را خیلی مشکل میکند زیرا آنها شهروندان کامل حقوق کشور هستند از تمام حقوق استفاده میبرند آنها را به وطنشان فرستادن ممکن نیست از کارفرمایون چیزی طلب کردن نمیشود ما از افزایش تهدید هوشدار داده پیشنهاد کردیم که تا آخری سال 2022 به دادن شهروندی روسیه به ساکنان تاجیکستان مراتور جوری شود чунин низҳоро танҳо эҳсосоти муҳоҷирбадбинии русҳоро тақвият мебахшад аксари соҳибони ин афкор ҳатто кӯшиш намекунанд ба ҳамватанони худ фаҳмонанд ки чаро мақомоти русия ба таври оммавӣ ба зодагони ҷумҳуриои осиёи марказӣ шаҳрвандӣ медиҳанд гап дар сари он аст ки давоми седаҳ солаи ахир аҳолии русия мунтазам кам шуда истодааст ин тамоюл солҳои охир фалокатбор мегардад аз соли дуҳазоруби0 инҷониб аҳолии русия ҳамасола тақрибан ним миллин нафар кам мешавад олимон инро чоҳи демографӣ меноманд ба гуфтаи онҳо тамоюли мазкур ба се омил вобаста мебошад коҳиши шумораи занони қобили таваллуд коҳиши сатҳи миёнаи таваллуд ва паёмади буҳрони демографии солҳои навадум мақомоти русия кӯшиш доранд вазъиятро бо роҳҳои гуногун наҷот бидиҳанд барои таваллуди кӯдаки дуввум ва баъдӣ маблағ ҷудо кунанд ва ин барнома сармояи модарон ном дорад бо роҳи баландбардоштани давомнокии умри русҳо яъне фармони президент дар бораи ҳадафҳои миллии рушди федератсияи русия барои давраи то соли дуҳазору3ӣ амал мекунад ва тавассути кӯчонидани рӯсҳои қавмӣ аз ҷумҳуриҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ дар доираи ба истилоъ барномаи бозгашти ҳамватанон вале ҳамон гуна ки умрҳо нишон медиҳанд ин талошҳо низ барои дигар кардани вазъият кӯмак карда натавонист ба бовари баъзе аз коршиносон ҳатто ғасби қаламравҳои украина ва тақсими шиносномаҳои русия ба тамоюли умумӣ таъсир нарасондааст ва коҳиши ҷамъияти русия ҳамонро идома дорад вале тавре ки ҷомеашинос ва ё демографи маъруфи рус алексей ракша эътироф мекунад агар муҳоҷирати оммавӣ аз ҷумҳуриҳои пасошӯравӣ ва вуруди бузурги муҳоҷирони корӣ намебуд вазъи русия метавонист фалокатбортар бошад чуноне ки дар ин графика мебинед дар давоми си соли охир русия тавонист аз чаҳор се ҳисса яъне ҳафтод дарсад талафоти аҳолии худро маҳз аз тариқи шаҳрвандии муҳоҷирон таъмин кунад برای ما آسیای مرکزی عملا یگانه زخیرهی بزرگ مهاجرت باقی مانده است از دولتهای باقی مانده دیگر به طور عمومی به روسیه نمی روند. در آسیای مرکزی سرعت تولد و نفوس اهالی می افزاید سال 1950 در منطقه نظر بر روسیه چند برابر کمتر کودک تولد می شود. حالا باشد خیلی زیاد است در آینده نزدیک تنها در قزاقستان و ازبکستان نظر به تمام روسیه میزان تولد بیشتر خواهد بود می توان تصور کرد که پس از 20 سال فشار مهاجرت باز هم بیشتر خواهد شد البته اگر تا آن وقت وضع روسیه عموما خوب باشد ولی اگر روسیه مشکل اقتصادی نمی داشت آدمان باز هم بیشتر می اومدند. дар пасманзари ҷанг дар украина ва даъватҳо барои фиристодани зодагони осиёи марказӣ ба ҷанг эътибори шаҳрвандии русия хеле поин рафтааст тибқи маълумоти охирини вазорати корҳои дохилии русия дар соли дуҳазрубду шумораи хориҷиёне ки шиносномаи русӣ гирифтанд нисбат ба соли қаблӣ қариб шашуним дарсад коҳиш ёфтааст ва тавре ки ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд соли гузашта муҳоҷирони корӣ барои пайдо намудани шуғли устувортар ба ҷустуҷӯи кишварҳои алтернативӣ оғоз карданд Dziękuje